ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. бо мақсади тарғиботу ташвиқот бар алайҳи бемории сироятии COVID-19 дар беморхонаи марказӣ ва толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд мулоқот баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барнома. бо мақсади тарғиботу ташвиқоти бештар миёни аҳолӣ бар алайҳи бемории сироятии коронавируси COVID-19 ва фаро гирифтани аҳолӣ бо ваксина гурӯҳи кӯрӣ ба шаҳри Панҷакент ташриф овард. Нахуст дар толори беморхонаи марказии шаҳр бо иштироки мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯсода Афзалшо бо кормандони соҳаи тиб вохӯрӣ баргузор гардид. мулоқот бо суханронии Дӯсода Афзалшо оғоз гардида мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намуд. дар нишаст Ҳусейнов Одил, корманди кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва Икромов Насимҷон, намоянда аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҳузур доштанд. Ҳусейнов Одил сухан намуда ба кулли кормандони соҳаи тиб арзи сипоси хешро ба хотири заҳматҳои шабонарӯзии эшон дар замони пандемия баён намуда, баъдан ба саволҳои хеш аз масъулин посух гирифт. Инчунин Абдуллоева Рано ва Бобоев Насим, сардухтури беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент, сухан намуда аз натиҷаи заҳмату талошҳои кормандони тиб гуфтанд ва изҳор доштанд, ки кормандони тиб кӯшиш менамоянд корҳоро дар самти ба ваксинатсия фаро гирифтани аҳолӣ боз ҳам ҷоннок намоянд. Пас он дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр Санъат Тоҳирзода чунин мулоқот бо сардорон ва намояндагони касбу кори гуногун баргузор гардид. нишаст бо суханронии роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр оғоз гардида, баъдан Ҳусейнов Одил, намоянда аз кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба фарогирии аҳолӣ ба ваксинатсия бар зидди коронавируси COVID-19 ва дар ин самт фаъолияти гурӯҳҳои корӣ дар тамоми минтақаҳои кишвар сухан намуда, аз як қатор масъулин вобаста ба ин масъала суолҳо пурсон шудаву ҳамзамон баҳри беҳтар намудани корҳо дар ин самт маслиҳатҳо дод. дар фаҷом Санъат Тоҳирзода ба рӯи иштирок ва суханронӣ ба меҳмонон аз номи маъмурияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент миннатдорӣ баён намуда бовар кунонид, ки дар ин самт корҳои тарғиботию ташвиқоти беҳтар роҳандозӣ хоҳад гардид. гузориши Мартаба Рамонова ва Исмоилҷон Холов. ҳамасола санаи 3 декабр рӯзи байналмилалии маъюбон таҷлил мегардад. дар хонаи интернати пиронсолону маъюбони шаҳри Панҷакент бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент чорабини идона хотирмон гузаронида шуд. гузориши хабарнигорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ мекунад. таваҷҷӯҳ намоед. маъюбон қишри иҷтимоӣ ба ҳимоя эҳтиёҷманди ҷомеа маҳсуб меёбанд. бахшида ба рӯзи байналмилалии маъюбон дар хона интернати пиронсолону маъюбони шаҳри Панҷакент чорабинии идона доир гардид. онро муовини сарвари хона интернат Шодибеков Улуғбек ифтитоҳ намуда ба бошандагон тани сиҳату хотири ҷамъ орзу кард. сипас мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯсода Афзалшо ба шахсони имконияташон маҳдуд саломатӣ таманно намуда қайд кард, ки давлату ҳукумат шароити арзандаи зиндагиро барои онҳо муҳайё намудааст. азизони дили дида, падарону модарони бузурги арҷманди шаҳри ниҳоди Панҷакент, аз номи муҳтарам раиси шаҳр табрику шодбош мегӯем ва таманниёти онро дорем, ки худованд ба ҳамаи шумо умри дарози пурбаракат диҳад ва ҳамавақт дастурхони шумо пур аз ҳама нозу неъмат бошад. ҷойгоҳи ҳар яки шумо дар назди мақомот, дар назди ҳукумат, дар назди пешвои муаззаи миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муқаддас аст.
ҳама чорабинӣ ба муҳтарам раис таъкид карданд ки рафта падарону модарони бузурга табрик кунед ва саломи манро ба ҳамаи он бошандагони марказ расонед. ҳамасола 3 декабр рӯзи байналмилалии маъюбон таҷлил мегардад. ба ҳолати 1 апрели соли 2020 теъдоди маъюбон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 149860 нафарро ташкил медиҳад. дар хона интернати пиронсолону маъюбони шаҳри Панҷакен 69 нафар бошанда ба сар мебаранд ки барояшон шароити мусоиди зист, хизматрасонии сатҳи баланди тиббию равонӣ муҳайё гардидаанд. ман бошанда ҳамин даргоҳи интернат шаҳри Панҷакен Насруллобеков гуфтам. ташаккур ба роҳбарияти ҳукумат ва пешвои муаззами миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамин корхонаи қолибҳои вилояти Суғ якҷаҳон ташаккур мекунем ки шумо ҳама вақт моро нигоҳ мекунед. худо ҳама вақт нигоҳтон дорад. ташаккури зиёд. масъалаи ҳифзи иҷтимоии маъюбон яке аз самтҳои муҳими сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор меравад ва таҳти сарварии ӯ ҷиҳати дастгирии табақаҳои осебпазири аҳолӣ тадбирҳои судманд ба анҷом мерасанд. ман Шарипова Саломат, нозири калони кадри муассисаи давлатии хонандаи пиронсолон маъюбони шаҳри Панҷакен ҳамаи бошандагонро бо рӯзи байналмилалии маъюбон табрик намуда ба ҳамаи онҳо сиҳат саломатӣ мехоҳам. бигзор рӯзгорашон ободу танашон сиҳат ва хотирҷамъ бошанд. сафи маъюбон дар ҷумҳурӣ кам бошаду ҳама дар оилаи солим зиндагии шоистаи тинчу ором ба сар баранд. ҳамзамон миннатдории худро аз он корхонаҳое ки ба мо саҳмгузорӣ мекунанд ки ин сарпарасти муассиса корхонаи муштараки Зарафшон ва ҷадидамими қолинҳои Суғ ки дар вилояти Суғ қарор доранд, миннатдории худро мерасонам, зеро ки инҳо дар ҳама ҷашну идҳо моро аёдат намуда дастгирӣ менамоянд. пурқиматтарин чиз барои инсон саломатӣ аст. бинобар ин бояд дар зиндагӣ кӯшиш ба харҷ дод то аҳли оила солим бошанд. агар оила солим бошад, ҷомеа солим аст. дастгирии шахсони имконияташон маҳдуд баҳри ҳар як инсони комил ҳам қарз асту ҳам фарз. пас то тавонем дастгири ниёзмандон бошем. гузориши Фирӯза Одилзода, Некмуҳаммад Мирҷонов. ташкилоти ҷамъияти дастгирии занҳои танҳо Нури Умед низ дар рӯзи байналмилалии маъюбон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 чорабинии Идона доир гардонид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкорони мо. ташкилоти ҷамъиятии маркази дастгирии занҳои танҳо Нури Умед аксия бо номи 13 рӯзи пешбурди ҳуқуқҳои шахсони имконияташон маҳдудро роҳандозӣ намудааст. дар ин раванд дар 13 ҷамоату деҳотҳои шаҳри Панҷакен вохӯриву мулоқотҳо ба роҳ монда шудааст. бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии маъюбон чунин як чорабинии Идона дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 ҷамоати деҳотӣ Саразм доир гардид. дар чорабинӣ намояндагон аз ташкилоти зикргардида ширкат дошта, сараввал директори муассисаи қайд гардида сухан намуда ҳозиринро ба ин чорабинӣ шодбош гуфт. баъдан сарвари ташкилот Саломат Аёзова дар бораи ташкилот ва барнома ва мақсади он сухан намуд. имрӯз ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед бо гурӯҳи мутахассисони ташкилот, афсари лоиҳа Муҳаммадӣ ва Ёсман, мутахассисон, тренерон, мутриба Мавлонова, Ҷабор ва Ситора, инчунин ҳуқуқшинос Ҳасанова Мақсуда як маъракаи муҳим ки баҳри донистани ҳуқуқҳои шахсони имконшмаҳдуд аз рӯи лоиҳаи бунёди ояндаи дурахшон баҳри шахсони имконшмаҳдуд мегузаронад. аввалан ман миннатдории худро ба роҳбарони ҳамин мактаби рақами 72 мерасонам, чунки ба мо имконият доданд ки имрӯз ин маъракаро дар толори мактаб гузаронад. маврид ба қайд аст ки ин вохӯрӣ дар доираи лоиҳаи бунёди ояндаи дурахшон баҳри шахсони имконияташон маҳдуд доир гардида, дар он хонандагони синфҳои болоии муассиса, аъзоёни гурӯҳи дастгирӣ, волидайни кӯдакони имконияти маҳдуд дошта, фаъолони шаҳрак иштирок доштанд. пеш аз ҳама аввал мегӯем ки барои чӣ имрӯз рӯзи 3 декабр рӯзи байналмилалии маъюбон ҷашн гирифта мешавад. бо қарори Асамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид
از سال 1992 هم مساله 3 دکبر در سراسر جهان روز بین‌المللی میمون جشن گرفته می‌شود. هدف آن مساعدت به حقوق‌های میمون در همه ساحه‌های حیات جمعیتی و جلب به توجه کل جهان کل جامعه به مشکلات میمون میباشد. خوانندگان عزیز، پیش از آن که ما درباره حقوق شخصان امکاناتشان محدود با شما سخن گوییم، ما اول باید درباره حقوق انسان دانیم. حقوق انسان چیست؟ حقوق انسان همه آن حقوق‌هایی که به شخص نابسته از نژاد، ملت، جنس، زبان، برابری اجتماعی، وضع سیاسی و هر یک شخص خاص است. در همایش از جانب حقوقشناس لایحه حسن و مقصوده اوید به حقوق و منفعت‌های شخصانی امکانیتشان محدود سخن نموده در خاتمه به اشتراکچیان سوال‌ها داده و غالبان با مکافات سرفراز گردیدند. اینچنین به مناسبت روز معیوبان 9 نفر شخصانی امکانیتشان محدود از جانب تشکیلات جمعیتی مرکزی دستگیری زن‌های تنها نوری امید با تحفه‌های خاطره‌ای قدردانی گردیدند. همزمان بهر بالید خاطری حاضرین از جانب خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 72 برنامه فرهنگی پیشکش گردید. باید یادآور شد که چنین ملاقات و واخوری‌ها در دیگر جماعت و دهات‌های شهر پنجکند از جانب تشکیلات ذکر گردیده ادامه دارد. گزارش مرتبه رمانووا و اسماعیل جان خالوف. برنامه را ادامه می‌دهیم. دور اول آزمون تلویزیونی حسنی خطی بهترین در مؤسسه های تحصیلاتی میانه عمومی رقم 1 و 34 شهر پنجکند برگزار گردید. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه. دور اول آزمون تلویزیونی حسنی خطی بهترین در مؤسسه های تعلیمی شهر و دهات پنجکند ادامه دارد. این نوبت آزمون در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 شهر پنجکند برگزار گردید. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 یکی از مؤسسه های بهترین و پیشقدم به حساب می رود. تا امروز مؤسسه به دستاوردهای زیاد نائل گردیده است. از جمله در سال خوانشی 2021-2022 14 نفر خوانندگان به گرفتن استیپندی پرزیدنتی نائل گشتند. همه ساله خوانندگان این مؤسسه در آزمون‌های گوناگون اشتراک نموده سزاوار جایهای افتخاری می‌کردند. از جمله چند از خوانندگان مؤسسه مذکور در المپیادای شهری اشتراک نموده سزاوار جای اول گشتند و به دور ولایتی رخصت گرفتند. مؤسسه به دوره زمستان گذرانی سالهای 2021-2022 آماده بوده به مقدار ضروری انگشت، هیزم و دیگر مواد سوخت را ذخیره نموده است. در آزمون تلویزیونی حسنی خطی بهترین خوانندگان این مؤسسه فعالانه اشتراک نمودند. آموزگار مؤسسه متن دیکتاند را به خوانندگان پیشنهاد نمود. خوانندگان با درک بلند مسئولیت در آزمون اشتراک نمودند. پس از نوشته شدن متن دیکتاند با خوانندگان، راهبر شرکت رخش تاکسی در شهر پنجکند صحبت صمیمی انجام داده خوانندگان را بار دیگر برای آموختن فن‌های دقیق، زبان‌های خارجی و دوست داشتن وطن و مادر هدایت نمود. مورد ذکر است که تلویزیون سیما در همکاری با شرکت رخش تاکسی در شهر پنجکند تصمیم گرفته است بهر هوسمند نمودن و دستگیری جوانان و نورسان آزمون‌های گوناگون را برگزار نماید. گزارش صبرینه اکرم و شاه حسین صالحов و نیک محمد میرجانов.
баргузории озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин ки бо иқдоми ширкати садо ва симо дар ҳамкорӣ бо ширкати рахштаксӣ дар шаҳри Панҷакент эълон гардида буд идома дорад. ин навбат даври мактабии озмуни мазкур дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 ба номи Абдураҳмони Ҷомӣ баргузор гардид. дар муассисаи мазкур 407 нафар хонандагон таҳсил менамоянд ки аз онҳо 226 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд. хонандагон дар ду баст таҳсил намуда шумораи омӯзгорон 36 нафар мебошад. дар соли хониши 2020-2021 синфи 11-ро 22 нафар хонандагон хатм намуданд. дар муассиса хонандагони бо истеъдод ва болаёқат зиёданд ки яке аз инҳо Нору Фарухшона мебошад ки дар озмунҳои хонандаи беҳтарини китобҳои бадеӣ, озмуни ҳамнишини беҳ аз китоб махоҳ ва фуруғи субҳи доноӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои аввал гардид ва соҳиби мукофотпулӣ, ифтихорномаю диплом ва ҷоиза гаштааст. ҳамчунин Нору Фрӯдакӣ хонандаи синфи 7 низ дар озмунҳо фаъолона иштирок намуда соҳиби мукофотҳо ва ифтихорномаи дипломҳо гардид. ҳамчунин муассисаи мазкур ба давраи зимистонгузаронии солҳои 2021-2022 омода буда ба таври зарурӣ маводи сӯхт, ангишт ва ҳезумро захира намудааст. дар озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин низ хонандагони зиёде иштирок намуданд. омӯзгори муассиса матни диктантро ба хонандагон пешниҳод намуд. сипас хонандагон матни диктантро навиштанд. баъдан роҳбари ширкати рахштаксӣ 3333 дар шаҳри Панҷакент Мафтун Ҷураев бо хонандагон суҳбати самимӣ анҷом дода мақсади баргузории озмунро ба онҳо шаҳр дод. мақсад аз баргузории озмуни мазкур дарёфти истеъдодҳои нав, ҳавасманду дастгирии ҷавон наврасон мебошад. ҳамин тавр диктанти хонандагон тафтиш гардида 3 нафар ба даври шаҳри роҳ хат гирифтанд. бояд қайд намуд ки озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент бо навбат баргузор гардида аз баргузории озмун дар дигар муассисаҳои таълимӣ дар гузоришҳои минбаъда ба шумо гузоришҳо пешниҳод мегарданд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. маъмурият, кумитаи иттифоқи касаба ва кулли омӯзгорон ва хонандагони синфи сеюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри Панҷакент нисбати марги нобаҳангоми хонандаи ин муассиса Абдуқаҳҳорова Шукрона андӯҳгин буда ба аҳли оила ва хишовандони ӯ ҳамдардӣ намуда аз даргоҳи худованд сабри ҷамил мехоҳанд. бинандагони азиз, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. то барномаҳои дигар танзияту хонабод бошед. хайр.